Ай модари азиз, чӣ қадар бузургвор ҳастӣ, фидои ту шавам. Ай кош ки ин ҷони ман ҳазор ҷон мешуд, фидои ту мекардам. Ай модар, бисёр бузургвор ҳастӣ. Пайғамбари бузургвор саллаллоҳу алайҳи васаллам умма, ай модар, ай модар мегӯ, гиря мекард. Саҳобаи ривоят мекунад, мега, вақте ҳамроҳӣ пайғамбари бузургвор болои қабри модараш рафтем ва чунон гиряе кард, ки рухсораҳои муборак тар шуданд, домони муборак тар, ҳатто замин аз оби дидаи пайғамбари бузургвор тар шуд. Модар хеле бузургвор аст. Ҷавони муҳтарам, шахсияти модар надорад, як бор аз ӯ бипурс, номи модар мегирад, вуҷудаш об мешавад. Ба қадри падару модар бурааст. Модар хеле бузургвор аст. Ай модари муҳтарама, фидои ту шавам, ҳазор ҷони Абдуқодир фидои ту бод. Ҷавони муҳтарам, ҳатман баъд аз шунидани модара, вақте ҳамроҳӣ суҳбат кардӣ, занг задӣ, ин суханҳоро барош бигӯ. Бигӯ: ай модар, ман қадри туро то имрӯз надонистам. Ай модар, фидои ту шавам, ҳаққи туро то имрӯза ман адо накардам. Ман бубахш, ман натавонистам туро хизмат кунам. Фидои ту шавам, ай модар, ҷонам фидои ту бод. Ай модар, чӣ қадар аз дасти ман ранҷи азоб кашидӣ, чӣ қадар нороҳатӣ дидӣ, чӣ қадар ғами мана хӯрдӣ.